Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. Инак боз як видеои нави дигар. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамин беморӣ ба вуҷуд омадага. Аз ҳамин сабаб дар бештари ҷойҳоро маҳкам кардагиянд, яъне ки мардум дар хонанишинӣ қарор доранд ва ба ҳамин сабаб мо аз ин пас навораи худмонам ба тариқи телефон ба навор мегирем дар хонаву ба шумо пешкаш мекунем ва ба анаҳун саволҳое ки ҷавоб додагӣ нестем ва шахсое ки савол доранд метавонанд бо тариқи Viber саволошонро ба мо пешкаш бигардонанд ба рақамҳои 501 33 86 33. Чунки мо бештари вақтҳо аз рӯи телефон саволҳоро тайёр мекардем ва баъдан ба навор гирифта мехондем ва айни ҳол бо ана ҳамон телефон мо ба навор мегирему мутаассифона саволҳои шуморо хонда наметавонем. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки дар анамон рақамҳои Viber саволотонро пешкаш бикунед ва ҷавоби худтонро мегирем. Мавзӯи аввал дар бораи аблава баъзан нафаро савол доданд ки оё аблава дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба охир расид ё ин ки не. Ба гуфтаи ҳамин комиссарияти ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон вазорат қайд карданд ки 90% аллакай даъват ба хизмати баҳорӣ дастрас шуду мақсад планшон бучид ва аз ҳамин сабаби беморӣ ба фикрум ба ақидаи махсус ба ақидаи худам ки дигар аблава карда намешавад, чунки рӯз то рӯз ана ҳамин беморӣ низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд шидаистаю мақсад мардум дар хонанишинӣ қарор доранд. Ба ҳамин хотир дар раҳу рӯрам агар касе ки бигарда дигар ба фикрам ки ана ҳамун коркунҳои комиссарияти ҳарбира ба чашм намебинанд ва аблава бучидан бигем агар хато намекунем. Инак бо чандин нафари дигар савол додиянд дар бораи пранк кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз назари қонун чӣ ҷавобгарӣ дорад. Пранк кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз назари қонун мутобиқи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ, яъне ки дар ана ҳамин моддаи 237 қисми 1 омадагӣ дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ дар ана ҳамин пранк дохил мешавад, ки мақсад дар вақте ки пранк ба навор мегиранд бештари мардум тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. Мисол як каса халал мерасонанд, ба тарафи як каса дағалона рафтор мекунанд ё ки дигар корҳо, ана ҳамин кирдорҳо дар моддаи 237 қисми 1 дохил мешавад. Инак боз чӣ гуфтанем оиди ана ҳамин беморие ки ҳаст. Бародарои азиз, ҳар касе ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст, аввалан дар худтон паника накунед, чунки дар китоби Абвали ибни Сино дар китоби Шифо як чиз омадагия, як ҳикояте. Рӯзе як мард ба ана ҳамин вабо рӯбарӯ мешавад. Ин ҳикоя дар китоби Абвали ибни Сино бо номи Шифо омадагия. Рӯзе як мард бо ана ҳамин вабо рӯбарӯ мешавад ва аз вабо пурсон мешавад: эй вабо, ба куҷо меравӣ? Дар ҷавоб вабо мегӯяд ки ба амри худо ба ҳамон фалон шаҳр барои гирифтани ҷони 1000 нафар меравам. Баъдан аз байн чанд қа мегзарад, боз ҳамон мард бо вабо рӯбарӯ мешаванд ва мард ба вабо мегӯяд ки ту гуфта будӣ ки ҷони 1000 нафара ту мегирӣ, лекин дар асл 20 000 одам дар ҳамон шаҳр аз дунё гузаштанд. Ва дар ҷавоб вабо чӣ мегӯяд? Вабо мегӯяд ки ман бо амри худо ҷони 1000 нафара гирифтам ва 19 000 нафари дигараш аз тарсу ҳарос аз дунё гузаштанд. Ба ҳамин хотир тарсу ҳарос кардан дар кор нест ва боз дар китоби Авиценнаи Аввали ибни Сино омадагие ки тарсу ҳарос кардан, яъне ки паника кардан, аллакай нисфе аз бемории инсон ҳисоб мехӯрад. Яъне ки ана ҳамон инсон чӣ бемориеро ки ба худаш қабул кунад, паника кардани ана ҳамон беморӣ аллакай нисфи ҳамон беморӣ ҳисоб мехӯрад. Ва дар мавзӯи хонанишинӣ ба тафтишоти ана ҳамин ЮНИСЕФи Вазорати тандурустии ҷаҳонӣ тафтиш карда биромаданд ки дар аксарияти мамлакатҳое ки ана ҳамин беморӣ ворид шуду бештар одамҳо фавт диданд аз норасоии витамини D, яъне ки дар организми инсон витамини D роли муҳима мебозад ва барои витамини D-ро бақувват кардан ба инсон рӯшноии офтоб лозим аст. яъне ки ана ҳамин гармие ки дар моҳ ҳастад ё ки дар дигар ҷо ҳастад, аз ана ҳамин гармӣ истифода бурдан дар кор дар организми худ витамини D-ро
бақувват кардан дар бораи ака ин гапи ман маънои уро надорад ки мардум хонанишинӣ накунен, бироен бернода бигарден. Не, ин маъноро надорад. Гапи ман ҳамон маъноро дорад ки мақсад ҳар вақте ки дар ана ҳамон ҷое ки зиндагӣ мекунед, зист мекунед, дар ана ҳамон ҷо одам кам шиду кам одам шид. Мақсад субҳи бомдод ё ки баъди субҳ ё ки бегонӣ, дар вақти тулӯ рафтани офтоб ё дар вақти баромадани офтоб метавонен бирен ягон соат ана бигарден. Мақсад ки то ана ҳамон витамин дар организми шумо бақувват шавад. Ва хотиррасон мекунем боз як мавзӯи дигара дар бораи никоҳи хештасаворӣ бисёр савол додагиянд. Дар бораи ана кодекси оила саволо бештар шудагиянд. Дар бораи никоҳи хештасаворӣ дар кодекси оила омадагиест ки никоҳ байни шахсони зерин манъ карда шудагиест. яъне ки аз рӯи ислом ин ягон боке надорад, ягон маъният мақсад манъ карда шудагӣ нест. лекин аз рӯи қонуни давлат бо баъзе сабабҳо ан ҳамин никоҳи хештасавориро дар кодекси оила овардагианд ки маъне байни шахсони зерин, яъне ки духтари хола, духтари амма, духтари тағоӣ ва дигар ҳар он касе ки хештасаворад байни ан ҳамин шахсҳо никоҳ кардан маъне. Ва саволотонро ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем ки ба воситаи Viber равон бикунед, саволотонро ҷавоб мегирем ё ки мо худованд розӣ бошад тез прямой эфир мекунем, дар прямой эфир бо суҳбат мекунем. рақамҳои Viber 501 33 86 33 ё ки намҷа дар номи инстаграмам ҳаста, дар инстаграм саволотонро пешкаш кунед. Дар канали юристиҷа ҳатман подписатсия кунед. Худоҳофиз ҳама каса.